салом алейкум акай субҳонҷон бародари қадрдон. чор мисра сухан мехонам аз оне ки шумо ба мо хоҳиш кардем ки чор мисра суханҳои бародарӣ бихон ки дар ин лаҳзаҳо мо айёми кӯдакӣ бо ҳамроҳи акай раҳимҷон бародар ҳастем. ҳазорон кӯмаки он кас ба мо расида, яъне шумо меҳри он марда дар дилтон дорен, бародар ҳастем. ҳамаи некиҳо, ҳамаи хубое ки акай раҳимҷон барои шумо кардагиай шумо пос медонед. аз мо хоҳиш кардем ки барои бародари шумо акай раҳимҷон чор мисра ба хотири бародарӣ бихон, яъне ки ҳамаи некиҳои шумо, хубиҳои шумо акай раҳимҷон дар ҳамин акай мо сабонҷон расидагиай. саломат бошӣ. ба хотири акай сабонҷон мувофиқӣ талаб. ту чун нохун бар ангушти ман ҳастӣ, تو خون هستی، تو جان هستی برادر. رگ و خونی من و تو یک مرام است، زیوالی دان ثمر هستی برادر. تو چون ناخون بر انگشتی من هستی، تو خون هستی، تو جان هستی برادر. رگ و خونی من و تو یک مرام است، زیوالی دان ثمر هستی برادر. زنده باشی акай сабонҷон. сухани шумо ҳаргиз дар замин нест. ба хотири акай раҳимҷон ҳамеша дӯст бошем, бародар бошем.